салом алейкум бачаҳои ғарб лайкҳоро бизанед бародар айғарм қирған омад ё айғарм қирған омад як планшет иде уна шудум бой я наушник падаркан и бародар ай қарай дуруст пеши мо омад гап нест видадора ки пашпиши хидмда беҳтарин хай удамда айғарм ина бачаҳои ғарм кадомтон телефон харӣ меен на қирған биен магазини мо сентри қирған дар бозори фаровон дукони 84 ина бачаҳои ғарм лайкҳоро бизанед бародар ном чи ака исмоил ака исмоил айгиҷои ғарми ай тоҷикобод навардори ай ака ай тоҷикобод дай лайкҳоро бизанед бачакои тоҷикобод ина кадомтон телефон харин алиш мекунед магазини ака исмоил ина бардор нигӯ дагҷои бозори фаровон дукони 84 одамода чӣ гуфтани ака я хардорӣ кунам биан ай магазини ака исмоил телефон бихарам планшет бихарам кадом телефон бихарам навушники беспроводой падарка ая ина бачаҳо бен марҳамат телефон мехари планшет мехари нокибилай мехари планшет ҳама гири мера бардор ина марҳамат навушники лайкҳоро бизанед бардор видеои нав мекунем шумо бачаҳои ғарб ба пеш бачаҳои ғарб чӣ гуфтани хая букухи ғарб ба пеш ина бачаҳои ғарб ба пеш лайкҳоро бизанед сентри қирған дар бардори магазини мо дукони 84 дар панаи худо бошед.